Ку будро картакелас? Дара сахт маҳкам. Ин қадар барвақт дастгир шуданатро интизор набудӣ. Аз беморхона ҳуҷҷатҳоро дуздида партофтӣ. Аммо фоидае надорад. Ҳамаи ҷиноят дар охир ҳатман як далел мегузорад. Калтакелас дар муқобилат комиссар Унал аст. Дониста бош, дар рӯбарӯят ёрдамчии комиссар Левент аст. Курмуш, ту барои чӣ дар рӯзи никоҳам рӯ ба рӯям баромадӣ? Дигар рӯз набуд. Аз пушти ту дигар селе телефон ма ҷавоб наметавад. Обрӯ ма резондӣ. Микроб, бугӯ чӣ корот кунам? Рафтем, Левент. Ҷавоб мегӯй, хазанда. Пургӯи аҳмақ, абла. Комиссар, бубинед, дар ин кор аниқ нофаҳмие шудааст. Устод Аҳмад солҳои зиёд аст, ки бо мо кор мекунад ва устоди бошарафу бообрӯ аст. Аниқ хатогӣ шудааст. Бале, Аҳмад одамест мисли малоика. Рафиқ комиссар, ҷаноби Аҳмад ҷиноят карданаш мувофиқи қонуни ахлоқӣ ғайриимкон аст. Ҳамин миҷлон рост мегӯяд. Шумо медонед, инҷо ягон хатогие нест. Ҳамаи шуморо фиреб додааст. Охир ғайриимкон аст, ҷаноби директор. Ба умеди ман нашед, бачаҳо. Сардор, Калтакелас намурдааст. Комиссар Унал ӯро дастгир карда ба амният бурдааст. Намурдааст? Марге ки барои ҳама хавфнок аст, барои ӯ як чизи муқаррарӣ шудааст. Кай мурданаш ба касе маълум нест. Ба амният одам равон кунед. Фаҳмед чӣ гап аст. Тамом, ака. Куҷо меравӣ? Рафта аз болои бобоям шикоят мекунам. Ба ҳеҷ куҷо намеравӣ. Иҷозат намедиҳам, ки аз рӯи бобоят шикоят кунӣ. Чиҳо мегӯӣ, модар? Пуштибони кӣ? Қотиле ки дӯст доштаи духтаратро кушт? Мелис, дӯст доштаи ту Калтакелас аст? Ҳа? Инро чӣ хел кардӣ? Инро чӣ хел кардӣ? Он шавҳари сохтаи Зуҳроро чӣ хел дӯст доштаи худ мекунӣ, а? Кофист, модар. Раҳоям кун. Мелис! Бародар, инҷа кондитсионер об пои тора дора охи? Кела самон ҷайку? О, устод Аҳмад, чӣ хел шумо? Нағз ҳастед? Устод Аҳмад, бегуноҳ будани шуморо дарҳол фаҳмида, иншоалло ҷавоб медиҳанд ҳар дуямонро. Э хомӯш, дар байни ҳама давида ба гарданам савор шуда бародарам гуфтӣ. Инҷо афтидем, устод Аҳмад мегӯӣ. Магар ту девонаӣ? Медонам, асабӣ ҳастед устод Аҳмад. Иншоалло ба осонӣ наҷот меёбед шумо. Рости гап, ман шуморо хаёли як бародарам калтакелас кардам. Шавкат, бугӯ. Ҳозир хеста лагат шапакат мекунам. Хомӯш. Худо шуморо наҷот диҳад. Раҳмати калон устод. Устод Аҳмад, шумо парво накунед. Ман як адвокат гирифтам. Иншоалло дар кӯтоҳтарин муддат шуморо аз инҷо мебарорам. Бо инояти Худо, иншоалло. Такроран Худо наҷот диҳад. Раҳмат. Ин маълим шери нар буда ку келас? Мисли ту мушкилӣ дуруст карда намегардад. Кор буд мекунад. Шин дар ҷоят. Оғои Акрам, Калтакелас зинда аст. Комиссар Унал ӯро дастгир карда ба амният бурдааст. Не, ғайриимкон аст. Ӯ зинда нест. Бубинед, муҳтарам сардор, ҷаноби Аҳмад дар ҳақиқат одами бо қадру қимат аст ва ман ӯро солҳост ки мешиносам. Бале, баъзе гуфтаҳоятон дуруст аст, аммо рафиқи ман ба хотири бо касе монанд аст гуфта ӯро маҳкам кардан ин нодуруст аст. Албатта ҳамин хеле, ҷаноби адвокат? Дуруст аст. Дарҳол талаби озод кардани муваккиламро дорам. Ин худаш чӣ хел гап аст? Шумо чиҳо мегӯед? Асло ғайриимкон аст. Хомӯш бош, Унал. Аммо сардорам. Бо иҷозати шумо, марҳамат, ҷаноби адвокат. Падарҷон, Мелис барои шикоят кардан ба амният рафт. Ӯро дошта натавонистам. Мом ба куҷое хоҳад равад? Шумо намефаҳмед. Шикоят кардан рафт. Калтакеласро куштед, шикояткунӣ рафт. Калтакелас зинда аст. Чӣ? Калтакелас намурдааст. Ин худаш чӣ гап? Чӣ хел намурдааст? Намурдааст гуфтед? Чӣ гап шуд? Устод Шералӣ чӣ шуд? Устод, шумо парво накунед. Аҳмадро як-ду соат пас раҳо мекунанд, иншоалло. Худоро Бачаҳо, шукр. шумо дигар интизор нашавед, ба хонаҳоятон равед. Раҳмат, устод. Хайр, бачаҳо, шумо равед. Равед, зуд бошед. Рост хош ки раҳояш на. Кори кардагӣ як амнияти калонро бубин. Шумо Аҳмад Шимшекро ҷинояткори калон гуфта дастгир кардед. Ман чӣ кор кардам? Ман чӣ кор кардам, ки маро дастгир карда гирифта овардед? Э бача, ман айболотон дар суди байналмилалӣ шикоят мекунам. Ман Гӯш, Шавкати беақл, та дар ҷои кори ма ба сари мара чӣ хел гап задисти? Ҳозир мебарам дар шӯъбачо задани неки, ки ягон кас намешиносад, ҳайвон. Фаҳмиди, Левента? Инро дар кадом кино тамошо кардӣ? Чӣ воима дорӣ, ҳа? Шарм намедорӣ, бо дар гардани ман ремень мебандӣ? Ҳа, ман ба тарасагум. Тараф меха воима нака, линҷота тараф ман налазан, гӯша пеш бидро. Гӯш ки, Левент, беҳурматӣ накун. Шавкат, бара ки батальона фарёд мекунад. Астағфируллоҳ. Шавкат қариб алои чашма бигирам, ки натонист. Сардорам, чӣ кор кардед? Шумо Калтакеласро чӣ хел озод кардед? Сардорам, шуморо гуфтам, ку дар беморхона пеш аз ҷарроҳӣ Аҳмад Шимшек бо Калтакелас иваз карда шудааст. Одами дасти мо Калтакелас аст. Унал, ин қадар монанд буданаш ҳам барои ман қобили қабул нест, аммо коре карда наметавонем. Агар далели аниқ ёбем, боз ӯро дастгир мекунем. Рафиқ сардор, агар Калтакеласро озод кунем, вай албатта мегурезад. Унал, гурезад, дастгир мекунем. Ин кори ту аст. Хуб, сардорам. Барои Аҳмад Шимшек будани ӯро исбот кардан аз устухонҳои Аҳмад Шимшек ташхиси ДНК кардан лозим. Бо ташхисҳои ДНКи Калтакеласи разил муқоиса карда, ДНКҳои устухонҳои ӯро гирифта, вай бешарафро ҳамаи корашро исбот мекунам. Аз рӯи қайдҳо дар он қабр Калтакелас хоб аст. Бояд мо аз бародараш иҷозат гирем. Фаҳмидӣ, Унал? Сардорам, ман аз он қабр ташхиси ДНК мегирам. Аз одаме ки озодаш кардаем чӣ хел анализ мегирем, Унал? Шумо парво накунед, сардорам. Ман ҳал мекунам. Ҳатто рӯҳаш намефаҳмад. Оҳ, худои ман, зиёям зинда будааст, азизам зинда будааст. Ҳоло барои оғӯш гирифтанат зиёд ҷавоб медиҳӣ. Ҷавоб. Бифармоед, ҷаноби полис. Ҷаноби полис не, комиссари калон. Ин кор инҷо тамом намешавад, Калтакелас. Фардо боз туро дастгир мекунанд. Ҳамаро фиреб дода метавонӣ, аммо маро наметавонӣ. Бинед, комиссари калон, аз ростӣ шумо чиҳо мегӯед ман намефаҳмам. Яъне аз оне ки як устодро ба ин ҷо оваред, ҳамон Калтакелас аст ки аз дастгираш кунед намешавад, ҷаноб. Язна. Мелис. Язна, бобоям дар соҳил Аҳмадро паронд. Мелис, ту чиҳо мегӯӣ? Аҳмад ки аст? Бобоям Аҳмадро кушт. Тамом, тамом, Мелис, ором бош. Аз аввал нақл кун, Аҳмад кист? Аҳмад. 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 Ин гуфтаҳо дуруст аст? Калтакелас зинда аст? Э, не, акаҷонам, акай Канон, аз куҷо ин гапҳоро мебароранд? Аҳмад Шимшек гуфтани одам аст. Ба Калтакеласи бародарам бисёр монанд аст. Барои ҳамин ҳама монанди Калтакелас гуфта, суқуротам аз паси ҳамо аст. Уналам хиёли Калтакелас кара бурда маҳкамаш кард. Дар мактабе ки ман кор мекунам, дар ҳамонҷо муаллим ай, чорехти ака. Инам хеле кор ака, таоратхонаам иншоалло рафтеста корш. Ё худои ман, ин чӣ хел монанд бошад ки ҳама Калтакелас гуфта аз пасаш шуда? Кани мо ҳам як рафта бинем ӯро? Ака, акай Канон, дар кор нест. Вай одам ба Калтакелас ягон алоқае надорад. Як нолӯздаи сирхи пачақа дорад. Э, ба ту чӣ? Аз ту мепурсам магар? Дамадро гир. Ҳайвони бешоҳ, мисле ки аз ӯ бояд пурсам киро бинем, киро набинем. Язна? Зуҳро? Язна, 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 зиёд, зиёд дар ҳақиқат зинда аст? Зинда аст, Зуҳро. Ӯ зинда аст, ҳафт ҷон дорад. Вале мисли гуфтаи Мелис ба тирхӯрдаҳо монанд набуд. Мелис гуфтед? Мелис чӣ алоқа дорад? Зуҳро, дӯст доштаатро ба Мелис бахшидаӣ. Пештар инҷо буданд. Мисли ошиқони шайдо якдигарро дар оғӯш гирифта аз ин ҷо рафтанд. Ҳамин хел. Салом, Мелис. Аҳмад. Лозим нест. Аҳмад, фикр кардам ту мурдӣ дар соҳил. Чӣ хел наҷот ёфтӣ? Ин мӯъҷиза аст. Ҷавшан доштам. Вақте ки ба амният рафта будам, аз он ҷо гирифта пӯшидам. Бародар, чӣ кор мекунӣ? Ин духтар кист? Маълум аст, ки Зуҳро нест. Кани бинам, ки ин духтар и тараф ӯ тараф нигоҳ дорад. А бача мелисае? Калтакелас, ту чӣ кор карда истодаӣ? Чӣ гап аст инҷо? Инро чӣ хел кардӣ, Мелис? Ҳамаашро ба хотири интиқом гирифтан аз Зуҳро кардӣ, барои он ки хоҳарам Бетул нафаҳмад? Маро пинҳон кардӣ. Ин чӣ хел дил аст? Ин чӣ хел виҷдон аст? Ту ҳама чизро ба ёд дорӣ? Ҳамаашро ба ёд дорам, Мелис. Ҳамаашро. Аҳмад, ҳофизаат ки баргашт, ба муносибатамон зарар намерасонад. Мелис, кадом муносибатро мегӯӣ? Ин чӣ хел мешавад? Аҳмад, ту чиҳо мегӯӣ? Чӣ хел яъне? Ҳиссиётат гум шуд? Аҳмад, дурист, нарас. Аҳмад, бале, дар аввал ман барои интиқом гирифтан аз Зуҳро ин корро кардам. Ман туро дӯст доштам. Яъне аз Зуҳро интиқомамро нагирифта ба ту ошиқ шудам. Мелис, ба ту бовар намекунам. Аҳмад, ҳақиқатро мегӯям. Ишқе ки ба ту дорам аз интиқоми Зуҳро бузургтар аст. Бин, Мелис, туро бовар кунам ё накунам, чизе тағйир намеёбад. Ин хел намешавад. Аҳмад, оғои Акрам, калтакеласро озод кардам. Чӣ? Ту чиҳо мегӯӣ? Ба синааш се тир задам, мисле ки чизе нашудааст. Боз пайдо шуда? Ту бошӣ мегӯӣ, ки аз амният озодаш кардан? Аз ин ягон чиз фаҳмидӣ? Ба ман бигӯ. Ман ҳам нафаҳмидам, оғои Акрам. Ҳоло таҳқиқот дорем аз спасибо. Тамом, рафта аниқ кун. Девона мешавам. Зуҳро, туро бисёр ёд кардам. Рафта милисатро оғӯш гир. Зуҳро, накун. Ба ман ин хел нигоҳ накун. Чӣ нигоҳ мекунӣ? Нигоҳ накун. Барои аз ман интиқом гирифтанат ин корро кардӣ. Кадом интиқом, Зуҳро? Ту чиҳо мегӯӣ? Рафта бо нафаре ки ба ман тамоман писанд нест, Мелисро оғӯш кардӣ. Барои хонадор шуданам аз ман интиқом гирифта. Ту ҳайф ба ту, Зиё. Зуҳро, ин хел накун. Бин, ҳамаашро мефаҳмонам, ишқам. Лутфан. Ман ишқи ту нестам, фаҳмидӣ? Ба ман ҳеҷ чизро нафаҳмон. Боз шарм надошта рӯй ба рӯям мебароӣ. Рав аз ин ҷо, рав. Зуҳро, Зуҳро, нарав, илтимос, маро гӯш кун. Зуҳро, ҳамаашро мефаҳмонам, илтимос, гӯш кун. Зуҳро, Зуҳро. Уф, ҳамааш аз пушти ҳофизам шуд. Инро чӣ хел ба Зуҳро мефаҳмонам? Уф. Зуҳро. Агар равам, маро бобои девонааш мепаронад. Ин ҳолатро ба ту чӣ хел мефаҳмонам, намедонам. Хоҳиш мекунам, каме маро гӯш кунед. Сардор, Калтакеласро озод карданд. Чӣ хел озод карданд? Чӣ хел шудааст намедонам, лекин Калтакелас озод аст. Охирон кори Калтакелас аст, ки маро ҳайрон мекунад. Аз ин зиёдашро иҷозат намедиҳам. Зуд маконашро пайдо кунед ва амри маро интизор бошед. Тамом, сардор. О, Калтакелас, ин бор аз дастам раҳо нахоҳӣ ёфт. Туро ҳабс мекунам. Ту чӣ кор мекунӣ? Дарахш дуо кардам, сардорам, савобай. Сардорам, агар Аҳмад Шимшек Калтакелас бошад, чаро ба амният рафта шикоят мекунад? Як фикр кун, чаро ҳаёташро рафта дар хатар мегузорад? Намедонам, Левент. Калтакелас аст, аниқ нақшае дорад. Ҳа, он рӯзе ки Калтакелас ба амният рафта шикоят карда буд, ку яке аз ҷавшан бронежилет гум шуда буд, сардорам. Ту ҷавшанҳоро мешуморӣ, а? Ман ҳар рӯз ҳисоб мекунам, рафт, сардор. Ой, бешараф, барои ҳамин намурд. Аз дастам раҳоӣ надорӣ, туро дастгир хоҳам кард. Левент, ту ин ташхисҳоро гирифта ба ташхисгоҳ бар. Аз наздаш ҳеҷ дур нашав, фаҳмо? Гап нест, сардор. Ман назди ҷаноби Акрам рафта баёноташро гирифта меоям, фаҳмо? Фаҳмо, сардор. Наметарсӣ охир? Тағам девона шая марда. Хоб, майлаш. Бародаро, давом диҳед. Ай мурда аллергия дорам, камтарак дуртарак бистам. Бахшиш, бародаро, бо фикр накунед, ки ман метарсам, аллергия дорам. Дониста бошед, ки аз дасти вай берӯи мо бисёри ҷавонон хонавайрон шуданд. Истед, бубин, Шараф, чизе ки ман мебинам, шумо ҳам мебинед. Қасам мехӯрам, ин раҳмати домло Калтакелас аст. Зинда шудааст. Вай, рафиқон, чӣ хеле ки ба шумо гуфта будам, ин кас устоди дин ва ахлоқ Аҳмад Шимшек. Ана бинед. Ба акаи Канон гуфтӣ, ки ӯ камтар монанд аст. Ҳамин аст магар монандиаш, а? Абача Калтакелас риш дошт, ин надора. Боварам намеояд, э? Меояд, меояд. Бисмиллаҳи раҳмани раҳим. О, бародари ошхоначӣ, ту ҳам дар ин маҳалла зиндагӣ мекунӣ, чӣ? Ана бинед, овозшам овози Калтакелас нест. Ҳамин мардумам мефаҳмонам, маро нафаҳмидестанд. Зомби, зомби, тафшав, ту домулои сохта ҳастӣ, ту зомби ҳастӣ, зомби ҳастӣ, ба қабристон рафта дар қабрат хоб кун. Ин чӣ гап аст? Гурезед! Хоб кун, худат зомби ҳастӣ, намебинӣ ки бай худи Калтакелас аст, а? Ба худо, касе мега, агар Калтакелас нест, дар зиндагӣ хатогии бузург мекунад. Э, аз куҷо монанд? Гурезед! Гурезед, мегӯям! Э, як лаҳза, бародаро, ором бошед, асабӣ накунед мулоимонро. Шумо илтимос ором шавед, ҳамаш гузашт, илтимос. Рафиқи наздики зомби аст! Зомби, зомби аст. Вай рафиқи домлаи сохта аст. Табиги бахдор шата кашт мекунам, хеста наметонӣ. Бахшиши зиёд, мебахшед, аз шумо аз чӣ пурсам? Шумо домлозиё нестед? Кӣ? Домлозиё. На, ин ҷавон ҳам доимо маро ба домлозиё монанд. Устодам аст. Ман ҳеҷ чизро намефаҳмам. Ман киям? Домлозиё ман нестам. Ман ба ҳоли худам саргардон устод ҳастам. Номам Аҳмад Шимшек. Э, ба номи Худо биё шӯхӣ накун, ту калтакелас ёхи. Лутфан аз шумо хоҳиш мекунам, ин масъаларо дигар гап назанед. Асабӣ мешавам. Имрӯз аз пушти ҳамин калтакелас чизҳое буд, ки надида бошам. Аз пушти ҳамин калтакелас дар назди шогирдонам қариб буд, ки ҳабс шавам. Илтимос, ин хел нагӯед. Ман калтакелас палтакелас нестам. Рӯз бахайр. Шодам, хеле шодам. Узр мепурсем, келас. Э, устод Аҳмадҷон. Як лаҳза, як лаҳза. Ту он домулон нестӣ, зомби ҳам нестӣ, устод ҳастӣ. Ҳамин хел. Ин чӣ хел гап аст? Дар як масҷиди калон имом ҳастед. Зомби помби гуфта ба шумо мезебад магар? Хайр. Ин сабаби мустаҷоб нагаштани дуоҳои ман, яъне ба зомби монанд будани ту будааст. Шояд чунин бошад. Бе ин ҳам бо ин қаду қомат дуо қабул намешавад. Устод, устод, як савол сарамро гаран кард, устод. Устод, амин хӯроки якумро дар хӯроки дуюму хӯроки дуюмро дар хӯроки якум бихӯрӣ, оё ҷоиз аст ё не, устод? Писарам, чӣ хел савол аст? Ту ҳамин хел саволҳо мепурсӣ? Одами аҷиб ҳастӣ, а? Устод, масалан, аввал ош хӯрем, баъд шӯрбо ҷоиз аст? Э, писарам, ҳар луқма ки мехӯрӣ бигӯ бисмилло, дигар ҳамаш туғрия. Хайр, рӯз бахайр. Худо аз шумо розӣ бошад, устод, мисли окей гугл ҳасте. Ман бовар накардаму, вале ҳамин калтакелас моро масхара кардааст. Давом диҳед. Ман ин хел ҳолатҳоро ҳамеша мегуфтем, келас нест, шумо ҳам сода ҳар гап гуфтесен. Ака, хуш омадӣ. Ҷаноби Акрам, Мелис мегӯяд, ки калтакеласро паррондед. Ин дуруст аст? Дуруст аст. Калтакеласро паррондам. Ба дилаш се тир паррондам. Дар пеши чашмонам ба баҳр рафтид. Агар боз рӯбарӯ ояд, ҳамин корро мекунам, мепарронам. Дасти зебоятонро диҳед, бусам. О, чӣ гап аст? Калтакелас зинда аст? Ҷаноби Акрам, дар асл ман бояд шуморо дастгир кунам. Медонед ҳамин хел, не? Аммо эътироф кардед, ки калтакеласро паррондаед. Дар ҳуҷҷатҳои расмӣ мурда нишон дода шудааст ва ҳатто дар баданаш аломатҳои захми тир надоштааст. Ва чун зинда мондааст ва омада аз болои шумо шикоят накардааст, дар ҳаққатон ягон хел кор карда наметавонам. Ҷаноби Акрам, лутфан аз бало дур бошед. Масъалаи калтакеласро ман ҳал мекунам. Ака, Зуҳро ҳама чизро медонад? Медонад. Медонаду баъзе мушкилиҳо ҳаст аз пушти ҳофиза. Масалан, чӣ хел мушкилӣ? Баъзе мушкилиҳо ҳаст, ҳал мекунем. Ба хайр аст, биту? Дар ангуштат чист? Ангуштарин. Ака, ман хонадор мешавам. Ҳоло фурсат наёфтам, ки ба ту бигӯям, ака. Яъне ана ҳозир дидӣ. Бо кӣ хонадор мешавӣ? Бо Самӣ. Самӣ? Донистан лозим, ӯ ки аст? Биту, намешавад. Акаҷон. Намешавад, гуфтам. Акай Унал, калтакелас зинда аст? Зинда аст, Самӣ. О, Зинда аст. Вай бешараф як сол боз бо шиносномаи дигар кас гаштааст. Вале ӯро дастгир хоҳам кард. Ӯро ба ҳабс хоҳам кашид. То боздид. То боздид, ака. Ака? Калтакелас зинда бошад, хоҳарашро ба ту медиҳад? Намедиҳад. Нағз. Лабай. Мегӯям, зиқ шудам. Ака, ака, Сами одами бад нест. Вақтҳои охир ҳамеша наздам буд, дастгириам мекард. Бетул, худатро беҳуда хаста накун. Намешавад, бо ӯ хонадор намешавӣ. Аммо ака, ман қабул кардам. Чӣ хел намегӯям? Як сол аст, ки бача ҳамин лаҳзаро интизор бурд. Қабул кардам, чӣ хел намегӯям? Намешавад, Бетул. Ягон баҳона ёб. Рад кун, худаш тамом мешавад. Намешавад, мегӯям, э? Бо Сами хонадор намешавӣ. Ин масъала баста шуд. Сардор, фаҳмидам, ки чӣ гуна озод шудааст. Аҳмад Шимшек гуфтани шиносномаи расмие доштааст. Аҳмад Шимшек гуфтӣ? Аҳмад Шимшек. Бале, сардор. Полисҳо ба хотири шиносномаи ҳақиқиаш ӯро озод карданд. Бо шиносномаи дигар кас мегаштааст. Калтакелас бо ҳама бозӣ дорад. Хоҳад мемурад, хоҳад зинда мешавад, хоҳад худаш, хоҳад дигар кас мешавад. Ҳатто марг дар хизмати ӯст. Маконашро пайдо кардед? Ҷустуҷӯ дорем. Ӯро ҳатман меёбем. Зудтар. Итоат. Хайр, Бетул. Ман меравам. Майлаш, ака. Фардо боз меоям. Майлаш. То боздид. То боздид, акаҷон. Худоё. Яъне ҳамин ҷо зиндагӣ мекардаи, бешараф. Туро нест мекунам. Нест мекунам. Аввал ҷавоби ДНК-ро гирам, ҳамаашро исбот мекунам. Иншолло, ки дар хона касе нест. Боз аз паси ин хазанда сарамон дар бало намонад. Калтакелас бигӯ, ҳам шапоти хӯр, ҳам аз ӯ пинҳон шав. Ин чӣ хел кор аст? Айб шавад ҳам ман ин хел корро. Ӯ бешараф аз касе иҷозат нагирифта ба ҳар куҷое ки хоҳӣ дастонатро ҷунбонда ҷунбонда меравӣ. Аммо барои даромадан ба хонаи ту иҷозатномаи шахсӣ лозим аст. ин саргардон шуда намегардам. Рафта аз он ҷо такси мегирам. Ба худо ки аз ту метарсам, бародарам. Чӣ хел туро озод кардан намефаҳмам. Ин қадар одам чӣ хел нафаҳмид ту Аҳмад Шимшек нестӣ? Ҳеҷ кас бовар намекунад. Аҳмад Шимшек ҳастам. Бо диққат бош акнун. Бахшиш, туғрӣ, ту Аҳмад Шимшек ҳастӣ. Дар соҳил Мелисро оғӯш гирифтагӣ кӣ буд? Чӣ мегӯӣ ту? Дидам ҳодисаи соҳилро. Ба Мелис наздик шуда суҳбатҳои гарм кардед. Чаро оғӯш гирифтан хости ӯро? Маро бин, ё ин ки ба Зуҳро хиёнат кардӣ? Шавкат, чизеро ки намедонӣ нагӯй. Хай, фаҳмон, фаҳмем. Нақл мекунам. Кун, нақл кун. Бешараф, шабботе ки маро задӣ ҷавобашро хоҳӣ дод. Афташро бин, афти хунукат дар гур. Бешараф, ту магар ин хел мошинҳоро савор мешудӣ? Оҳ, бародарам, ба хотире ки ҳофизаат мерафту меомад, ҳамаро омехта кардӣ, маро намешинохтӣ, а? Напурс. Аз пушти ин ҳофиза ба сарам чӣ чизҳое ки наомад. Худо нигаҳ дорад. Шарм накардӣ, зиёи маро оғӯш гирифтӣ? Инаш аз куҷо баромад боз? Аҳмад маро дӯст медорад. Бечора Мелисҷон, зиё ба хотири қасд гирифтан аз ман туро истифода бурдааст. Ҳоло ҳам намефаҳмӣ? Парвои туро ҳам надорад, Мелисҷон. Аммо Аҳмад ин хел намегӯяд. Дар хонаи ӯ тани танҳо якҷоя вақт мегузарондем. Ишқварзӣ мекардем, Зуҳро. Хомӯш бош. Албатта, давомашро гуфта намешавад. Ба ту мегӯям, хомӯш бош. Ин хел чизҳоро нақл намекунанд. Ба ман нигоҳ кун. Аз ин рӯз эътиборан аз зиёд дур мешавӣ, маро фаҳмидӣ? Э, басе, аслан ту аз Аҳмад дур мешавӣ. Ба ту мегӯям, аз зиёд дур мешавӣ, фаҳмидӣ? Агар як бори дигар Аҳмадро таъқиб кунӣ, мекушам туро. Ман туро мекушам, Зуҳро, сар деҳ маро. Сар деҳ маро. Мекушам ӯро. Ман туро мекушам. Зиёрро аз хотират мебарорӣ. Аҳмадро аз хотират мебарорӣ. Модар, раҳоям кун. Бас аст, Зуҳро. Бародарам, гӯш кун. Ин масъалаи Сухротро чӣ кор мекунем? Бешарафро ягон кор намекунем. Хоҳаратро дузид, Зуҳроро дузид, туро дар анбор маҳкам кард, туро тарк кун. Бародар, мо бояд ягон коре кунем. Парво накун, Шавкат. Ман барои ӯ як нақшаи хуб фикр кардам, аммо ҳама чиз вақт дорад, фаҳмо? Барои ӯ як нақшае кашидаам, ки зорию тавалло мекунад, ки маро кушед, вале ҳозир не. Ҳоло худамро ошкор карда наметавонам. Вақташ расад, дар шаҳр ҳама мефаҳмад, чӣ хеле ки набошад. Технологияро бин, як мурчаро дар микроскоп мемонӣ, калон нишон метавад, ранги гов метоваӣ. ДНК чӣ шуд? А, сардарам, он чизое ки аз даруни қабристон гирифтем, анализош ҳозир мебирояд. Гӯш ка, кавна, аммо Аҳмад Шимшеке ки калтакелаз гуфта бурда дар шӯъбача маҳкам кардем, ку ташхисоша надорем. Инро ман ҳал кардам. Чӣ хел? Бародар, бахшиш ки доим чизҳои бадро ба хотират меорам, аммо масъалаи Унал чӣ? Доим аз паси ту аст, раҳоят намекунад. Уф, эй Шавкат, медонӣ чӣ? Бисёр савол додӣ ва бисёри бад гап задӣ. Чӣ кор мекунем, ака? Парво накун, ин корро ҳал кардам. Чӣ хел ҳал кардӣ? Ҳоло ташхисҳо аст. Инро чӣ хел мекунӣ? Ё бисмиллоҳ. Тамоми батальона барои як устухончаро пайдо кардан даъват кардам. Аз ҳамин ДНК мегиранд. Хоб, Мероҷиддин, панот ба худо. Девона, ту чӣ хел одам ҳастӣ, бародар? Э, аз ту тарсидан дар кор. Ҳозир ташхисҳое ки аз қабрисон мебароянд, бо ташхисҳои ту якхела барояд. Ба худо, ҳунал девона мешава, мемра, мера. Бигузор, барои ӯ кам аст. Мурдамо ҳоло ҳам ин одам аз паси ман аст, э? Бисёр хуб, бародарам. Ту дар дохили шиша чӣ гузоштӣ? Э, Шавкат, як чиз гузоштам. Аз поям як пора гӯшт бурида мондам. Чӣ кор мекардам? Эҳ, бародари бечораам, э, ба фикрам ки чӣ қадар дард кашидӣ, а? Хайр, ман бояд равам. Бо куҷо меравӣ? Бояд Зуҳроҷонро бинам, Шавкат. О, бародар, девона шудӣ магар? Худат медонӣ ки бобои Акрам дар хонааш 1001 намуд силоҳ дорад. Бо напаронад. Мемирӣ, иқа заҳматҳот бефоида. Чизе намешавад, парво накун. Хайр, то боздид. Хона дуҳуҷра гап, на? Ина, Шавкатҷон, масъалаи хонаатам ҳал. Э, чорчашма, дар куҷо мегардӣ? Нагуфта будам, ки аз ин ҷо дур нашав? Ай, ба номи худо, як пулачони шудам, омадам. Худат медонӣ, ки телефони селен чанд рӯзаги дастнораса, ки пеши ӯ бурам. Тарафи ман хеле нигоҳ накун, ман корман 100% иҷро мекунам. Сардорам, ягон чиз намефаҳмед? Кумода бифаҳмонед. Левент, хомӯш. Калтакелас медонад, ки мо инҷо ташхис гузаронда истодаем. Э, не. Ба фикри ту омада ташхисҳоро иваз накардааст? Мегӯ, иваз кардааст. Ту хоб ҳастӣ. Астағфируллоҳ. Аммо Левент, бо Калтакелас бозии калоне кардам. Чӣ хел? Пеш аз инҷо омадан қабристон рафтам, ташхисҳои нав гирифтам. Хай. Ва аз хонаи Калтакелас дандоншӯяк гирифтам. Чӣ хел? Нигоҳ кун, ин ташхисҳое ки дар дастам аст, бо ташхисҳое ки пештар оварда будем, якхела намебароянд. Аммо аз Калтакелас ташхисҳое ки пештар дар дасти мо буд, бо ин дандоншӯяк якхела мебарояд. Аниқ мекунем, Левент, ту мебинӣ. Ҳозир рафта лаборантро ҷиғ зан. Тамом, сардорам. Ба вай гӯям, ки тез биёд ё ки таъҷилан инҷо биёяд, Левент. Гап нест, сардорам. Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, мухлисони филми Ҳидоят. Инак мо гуфта будем, ки бозии рамзҳоро пешниҳоди шумо мегардонем. Ин фурсат фаро расидааст. Тамошобинони азиз, чуноне ки дар қисматҳои пештара гуфта будем, мо ҳамаи рақамҳои рамзиро гирифта ба як қутӣ меандозем ва ин корро ҳам низ кардем. Бубинед, дар ин қутӣ мо рамзҳоеро андохтаем, ки аз қисми 81 то қисми 84 аст. Суханро дароз намекунем, бозиро оғоз мекунем. Дар аввали бозӣ мо се то дарзмол мегузорем ва аз ин тифлак хоҳиш мекунем, ки аз ин қутии мо чанд рақамро берун орад. Чӣ ном дорӣ, додарҷон? Мустафоҷон, кани марҳамат, биё кани. Якта, офарин ҷони ман, бо яктаи дигар. Хоб, дута, ташаккур. Хоб, сеюмаш. Хоҳиш. Саломат бошӣ, додариҷон, саломат бошӣ. Хоб, тамошобинони азиз, рақами рамзии А 5150, Б 18503, А 5265 ба рақами фитаи касе мувофиқат кард, соҳиби дарзмол мешавад. Муборак шавад. Инак оғоз мекунем бурди дуюми бозиро. Дар бурди дуюми бозӣ гузошта шудааст ду адад чой ҷӯшонак, яъне ки тифал. Аз Мустафоҷон хоҳиш мекунам, кани марҳамат, Мустафоҷон, ду рақамро берун ор. Як, хоб, ба инҷо мегузорем. Дуюмаш, дуюмаш, ташаккур. Хоб, дар бурди дуюми бозии мо омадааст, хоб, С 13056 ва С 14074. 13056 ба рақами С 14074 бошад, соҳиби чойҷӯшона гардид, яъне ки тифал. Муборак шавад. Гармиҳои тобистон хастаам карданд ва ин тобистон низ гарм меояд, яъне ки дар бозии сеюм ду адад шамолдиҳак монда мешавад. Мустафоҷон, хоҳиш мекунам, кани додари азизам, мо як маротиби дигар алдараш мекунем. Марҳамат, Мустафоҷон. Хоб, як рақам биё, биё, ҳеҷ гап надорад. Як рақам, рақами дигарро мехоҳам, биё. Офарин, офарин ба додари азизам Мустафоҷон. Хоб, бубинед, тамошобинони азиз, рақами рамзии А 4941 ва инчунин рақами рамзии А 7129 ба рақами фитаи касе дуруст омад, шумо соҳиби шамолдиҳа гаштед. Муборак шавад. Чунончи мегӯянд, ҷаҳон дида бошу ҷаҳон хӯрдане, яъне ки дар ин навбат дар бозӣ мемонем моҳвора, ҷаҳонро тамошо мекунед, яъне параболический антенна. Хоҳиш мекунам, яъне Мустафоҷон, якта рақамро берун оре. Ташаккур, додариҷонам, ташаккур. Хоб, тамошобинони азиз, дар ин ҷо рақами Б 20595 омадааст. Рақами рамзии Б 20595 ба рақами фитаи касе дуруст омад, соҳиби моҳвора гашт. Муборак шавад. Акнун дар ин навбати бозӣ ду адад чангирак, яъне ки палисосро мемонем ва аз Мустафоҷон бозам хоҳиш мекунам. Мустафоҷон, як бори дигар, як бори дигар ҳамаи рақамҳои рамзиро ман алдараш мекунам. Мустафоҷон, марҳамат, як рақамро берун ор. Хоб, як рақамро Мустафоҷон берун овард, дуюм рақамро биёр. Кадомаяшро мегири, гир. Фарқ надорад, фарқ надорад. Марҳамат, марҳамат. Кани, хоб, инак рақами рамзии А 5472 ва инчунин рақами рамзии С 13414. Рақами А 5472 ва рақами рамзии С 13414 бурд карданд чангкашак, яъне ки палисос. Муборак шавад, хонаатон чангро набинад. Телевизори плазмавӣ. Хоҳиш мекунем аз Мустафоҷон, ки тақдири он касе ки телевизори плазмавиро мебарад, Мустафоҷон ҳал мекунад. Марҳамат, Мустафоҷон, кани биё, биё, марҳамат, Мустафоҷон. Марҳамат, бубинед, Б 20819, рақами Б 20819 ба рақами фитаи касе дуруст омад, соҳиби телевизори плазмавӣ гаштааст. Муборак бошад. Нафароне ки рақамҳои фитаашон ба рақамҳои кашидаи ин тифлак мувофиқат кард, аввал шуморо муборакбод мегӯям. Баъдан Фитаро акси равшан гирифта, ҳам голограмма намудор бошад ва ҳам рақами рамзӣ ва ба воситаи WhatsApp, ҳатман ба воситаи WhatsApp, Viber не, чунки дар Viber бисёри аксҳо кушода намешаванд. Ба рақами 985 055 055 ба мо бифиристед ва мо инро дида мебароем. Ҳатман бо шумо дар тамос шуда тӯҳфаатонро ба шумо мерасонем. Касоне ки рақамҳои фитаашон бурд накард, рӯ афтода нашавед. Дар бозиҳои дигар иншааллоҳ боварӣ дорем, ки ба шумо ҳам низ бурд мешавад. Нафароне ки дар ин бозии рамзҳо низ бурд накарданд, хоҳиш мекунем, беҳуда ба воситаи WhatsApp ба мо дигар рақамҳоро равон накунед. Агар ки бисёр равон кардед, шуморо ба рӯйхати сиёҳ мемонем, дар бозии ояндаи рамзҳо иштирок карда наметавонем. Ин аз шумо хоҳиш буд. Зиё. Зуҳро. Ба инҷо чӣ хел даромадӣ? Фаромӯш кардам. Ту калтакелас ҳастӣ, ҳамин хел не? Ту инҷо чӣ кор мекунӣ? Чӣ хел чӣ кор дорам, а? Барои дидани дӯст доштам омадам. Ҳамин хел? Ин хел бошад, хато кардӣ, инҷо утоқи милис нест. Чиҳо мегӯӣ ту, Зуҳро? Аз барои худо хотирамро аз даст додам. Милис маро истифода бурд, ҳамаш ҳамин. Ҳамин хел? Ин кор намекунӣ, ки аз милис хушат омада? Зуҳро, ту медонӣ, баъди он ҳодиса як сол дар комам будам, хотира надоштам. Милисро дидам, барои ҳамин туро нашинохтам. Намефаҳмӣ магар ҳол? Хотиратро гум карда, милисро пайдо кардӣ. Тфу, духтарбоз. Чӣ мегӯӣ ту, ҷонам? Кадом милиса? Бобоят маро парон, қариб буд ки мурда будам. Инро намефаҳмӣ? Соқу саломат рӯбарӯят баромадам. Ба ҷои он ки хурсанд шавӣ, боз ба ман нағма карда истодаӣ. Ин хел накун, Зуҳро. Кош ки ҳамон ҷое ки туро бо милис дидам, бобоям ҳар дуятонро мекушт. Рав аз инҷо. Чӣ? Рав аз инҷо, рафт, туро чашми дида надорам. Ёри диҳед! Зуҳро, ту чиҳо мегӯӣ? Ёри диҳед! Худо! Рафта бошад. Рафт. Худоя, тавба! Ба ин духтар чӣ шуда бошад? Хайр, то боздид. То боздид. Ба хайр аст? Ягон ҷо сарусимаӣ? Кор дорам. Чӣ кор? Гуфтам ку кор дорам, ба ту чӣ, ё худоё? Масхарабоз. Э мардум, ба ягон кафе рафта суҳбат кунем, вақтамонро хуш кунем. Як ҷо нав кушодааст, бисёр хуб аст мегӯянд. Ба худо фикри хуб, ман гурусна шуда будам. Сена, ту ҳам бо мо меоӣ? Меоям. Рафтем. Духтари хуб аст. Натиҷаш кай мебарояд? Ҳамин бегоҳ мебарояд. Сардорам, фақат химикат нафас кашидастем. Биё берун бирем, ҳавои тоза бигирем. Левент, худат рафт, чизе мехоҳӣ гир. Бахшиш писарам, то ин натиҷаро нагирам ба ҳеҷ куҷо намеравам. Натиҷа ки баромад, вай калтакеласи бешарафро аз хонаш гирифта ба маҳбас мебарам. Дар пешам дихта тараф ман чӣ дод мезанӣ? Иға гум шав. Биақл. Аҳмад. Лаббай, Мелис. Аҳмад, ман ба назди ту омадам. Дар хонаи ту меистам. Дигар ба он хона намеравам. Сафсата нагӯ, Мелис. Туро нагуфта будам, ки дигар во намехӯрем. Хайр, акнун супориш медиҳем. Пешхизматҳоят супориш медиҳем, албатта. Куҷо шудем? Фарёд мекунам. Дар ин ҷо ягон пешхизмат ҳаст? Эй! Менюро биёр, эй! Ту чӣ менӯшӣ? Ман шарбат мехоҳам. Хуш омадед. Субҳон? Хуш омадед. Марҳамат бифармоед. Ба худо мо нафаҳмидем ту ин ҷо кор мекунӣ. Медонистем, пештар меомадем. Ту медонистӣ ва дидаю дониста моро ба ин ҷо овардӣ, ҳамин хел не? Албатта. Хайр, чӣ фармоиш медиҳед? Аҳмад. Чӣ мегӯӣ? Аҳмад, чаро бо ман ин хел рафтор мекунӣ? Мисли бегонаҳо ваъдаҳоятро фаромӯш кардӣ магар? Доим дар паҳлӯи ҳам будем, доим дӯстам медоштӣ. Мелис, дар ин дунё танҳоям. Касе надорам. На гузаштае ва на ояндае дорам. Кӣ буданамро ман намедонам. Назди ту бошам дилам бо ҳаяҷон меларзад. Намедонам чаро, аммо дар назди ту намитарсам. Мелис. Аҳмад. Маро бо ту будан ҳамеша хушам меояд. Бо ту як ҷоя роҳ рафтан, хандидан ва дигар чизҳо зебост. Ҳаминашро фаҳмидам, ки ман бе ту будан наметавонам. Мелис, ман туро дӯст медорам. Мелис, маро истифода мебурдӣ. Намедонистам, фаҳмо? Ман туро истифода набурдам. Коре ки дар нақша доштам ба анҷом нарасонда ба ту ошиқ шудам, Аҳмад. Мелис, беҳуда гап назан. Ман Зуҳроро дӯст медорам. Тамом. Ин кор намешавад, фаҳмо? Аҳмад, як лаҳза маро гӯш кун. Аҳмад, Аҳмад, маро гӯш кун, илтимос, маро гӯш кун. Аҳмад, Аҳмад, маро гӯш кун. Аҳмад, лутфан. Аҳмад, ҷои холие ки дар дилат доштӣ бо дӯст доштани ман пур мешуд ку. Маро ҳаргиз танҳо намегузоштӣ ку. Фаромӯш кардӣ? Дилат дар назди ман меларзид ку. Ғайр аз ишқи ман парвои чизи дигар надоштӣ ку. Дурӯғ буд, Аҳмад, дурӯғ буд магар? Дурӯғ набуд. Аҳмад, илтимос, даро кушо. Маро дар берун танҳо нагузор, Аҳмад. Аҳмад, ту набошӣ барои ман зиндагӣ маънӣ надорад. Аҳмад, ман инҳоро гирам. Ташаккури зиёд, бародар, раҳмат. Кора бина, қаҳваи бесарпӯш мешавад магар? Сарпӯш дорад ку, намебинӣ? Ба ҳама чиз ҷавоби тайёр дорад. Кани сарпӯш, кани сарпӯш, ман намебинам. Инро иваз карда биёр. Ҷунайд, бо ҳамсинфат мисли одам гапзанӣ намешавад магар? Ин қадар бачаи бадрафтор будаия? Аз ҳад гузаронди, бача. Ё худоё, муштарӣ ҳама вақт ҳақ аст. Зуд бош, бародар. Тамом, ҷаноб дуруст мегӯед. Дарҳол иваз мекунам. Туро мекушам. Накуш. Ин духтарро бибин. Аз пушти ту шуда Зуҳро нигоҳам намекунад. Як ҷоя зиндагӣ кунем мегӯяд. Обо, дунёро бинам. Пешхизмати мо намеомада бошад. Пешхизмат, худо ки ман куҷо шуд? Ҳама хӯрда истодааст. Ман гурусна шинам инҷо. Туро нигоҳ карда шинам. Агар натавонем пешхизмати дигарро ҷиғ занем. Уф, бас аз акнун ман дигар тоқат намекунам. Малика, Малика, лозим нест. Бишин. Магар ту намебинӣ ӯ бо ту чӣ хел гап мезанад? Ҳеҷ гап не. Дӯстони азиз, ҳама инро медонад, ки муштарӣ ҳама вақт ҳақ аст. Нодуруст мегӯям, Субҳон. Зуд худо ки маро гирифта биёр. Хуб шудааст, ҷаноб, ҳозир меорам. Ту чаро ин хел мекунӣ? Вай мардак инҷо кор мекунад. Ака, кор дигар асту рафиқи дигар. Аз гуруснагӣ мурдем, корашро кунад. 2 дақиқа инсон шав, 2 дақиқа. Ё худои ман. Модоме ки ту Зуҳроро дӯст медорӣ, ман зиёдатиам дар ин дунё. Зуҳроро дӯст медорам. Тамом. Дар ин дунёе ки ту маро дӯст надорӣ, Аҳмад, зиндагӣ кардан бароям маъние надорад. Агар ту дар ҳаётам набошӣ, ман ҳам дар ин дунё нестам. Тамом? Касе ширинӣ ё ягон чиз дигар мехоҳад? Пешхизмат! Чӣ кор мекунӣ, а? Суратҳисобро мепурсам. Аз мо чанд пул шуд? Одам бар ин пурсӣ намешавад магар? Чӣ шудааст, худоё? Марҳамат. Ман гирам инро. Исто, ман пардохт. На, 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 ҷонам. Ин хел намешавад. Чандон суми зиёд нахӯрдаем ку. Шуд. Ана ин хел гузорам инро. Ту баъдан мегирӣ. Марҳамат, бигир ҷуро. Инаш бошад садақа барои ту. Дар рӯзҳои хуб истифода мебарӣ. Бачаҳо, чӣ кор мекунед? Садақа додам, ягон кори хато накардам ку. Субҳон, тамом, тамом. Бачаҳо, ягон мушкиле нест, ҳамаш хуб аст. Мушкиле нест. Чӣ мушкил мешавад? Мо аз ин кафеатон бисёр хушҳол ҳастем. Ин рафиқ бошад, саломат бошад, бисёр бо мо рафтори хуб кард. Ҳамин хел бисёр наз, бисёр наз. Интизорем, интизорем. Хаста набошед. Ҳамроҳи ту дигар ба ҳеҷ куҷо намеравем, фаҳмидӣ? Илтимос, биё бо ман. Хаста набошӣ, бародар. Субҳон бародар, бубахш, барори кор. Хаста набошӣ. Субҳон, ман дар ҳақиқат намедонистам ки ту дар ин ҷо кор мекунӣ, яъне Малика, дар ҳақиқат чизе нест. Дар мактаб мебинем. Вай, то боздид. То боздид, сенам. Албатта медонам. Ҷунайд, вай меҳнати ҳалол мекунад. Ту чаро дахолат мекунӣ ба ӯ? Ман коре надорам ба кораш. Эҳтиёҷ ба пул дорад. Ба ӯ садақа додам ки рафта китоб харад. Чаро қараш мекунад? Кан инҷо биё. Чӣ шуд? Пушаймон шудӣ магар? Биё садақатро диҳам. Не, пушаймон нашудаму, вале каме туро пушаймон мекунам. Мактабро сӯзонда ба болои ман партофтӣ, боз инҷо омада масхарабозӣ мекунӣ, а? Чаро масхара мекардам? Модоме ки бо пули мо хонда истодаӣ, хатоҳоямро нодида мегирӣ, ҳамин хел не? Субҳон, ту чӣ кор кардӣ? Ҷунайд, истед бачаҳо, ин корро накунед. Гӯш кун, 100 бор ба ту гуфтам, ба ман кордор нашав, вагарна ҳолатро бад мекунам. Ҷунайд, бас аст. Инҷо биё. Ором бошед. Боз худатро ба даст гир. Девона. Субҳон, тамом. Он ҷо чӣ гап аст? Чӣ гап шуда бошад? Ав, духтари амаки устод Аҳмад нест магар? Духтар худашро мепартояд. Апай Мелис, ин духтар ки аст? Малика, зуд занг зан, ба устод Аҳмад занг зан. Лаббай. Устод, ман Малика. Духтари амакатон худкушӣ мекунад, зуд биёед. Кӣ? Духтари амак? Устод, зудтар биёед. Дар куҷо ҳастед? Хуб, хуб, ҳозир меоям. Мелис, Мелис, ин хел накун. Худо лаънат кунад. Эй Зуҳроҷон, хариду фурӯш одамро ором мекунад, мегӯянд ку. Ин хел нест, ман то ҳол асабӣ ҳастам. Ман ҳам ором нашудам, Селин. Кӣ? Чорчашма? Ҳа, Левент, чӣ хел рӯят шуда боз ба ман занг мезанӣ? Ту ба номзадият наомадӣ. Берӯ. Инҳо ҳамаашон берӯ ҳастанд, ҳамаашон. Аз ман бошад ба утоқам омад. Чӣ? Ба утоқат омад? Бале. Оҳиста оҳиста ба утоқам даромад. Зуҳро, маро бубахш, ҳиҷобдаро дӯст медорам. Аммо ман чӣ кор кардам? Чӣ кор кардӣ? Ба рӯяш туф кардам. О, хуб кардӣ. Инро вақти Мелисро оғӯш гирифт, бояд фикр мекард. Хотираашро гум кардааст. Мелис аз ин истифода бурдааст. Хотираашро гум кардааст? Ҳамин хел аст, дугонаҷон. Набошад вай духтари бешакро чӣ кор мекунад? Маро девонавор дӯст медорад. Зуҳроҷон, ин хел бошад, ту беҳуда ӯро азият мекунӣ. Гуноҳе надоштааст ку? Иншолло Левен ҳам хотирашро аз даст медиҳад, вагарна ӯро ҳаргиз намебахшам, ҳаргиз. Чӣ хел гуноҳ надоштааст, Селина? Ман ӯро ба осонӣ намебахшам. Азоби ду дунёро барояш медиҳам. Мисли номаш ӯро ғам медиҳам. Калтакилас. Рафтем. Ё худоё, илтимос накун ин корро, Мелис. Хоҳиш мекунам, ба ин кор даст назан. Апай Мелис, илтимос, апай Мелис, илтимос. Худашро мекушад, устод. Мелис, накун. Мелис, инҷо пури полис аст. Тамом, тамом, ором шав. Майлаш, устод. Апай Мелис, сабр кунед. Устод Аҳмад омад, устод Аҳмад омад, ӯро наҷот медиҳад. Ба хайр мешавад. Боз ӯро наҷот медиҳад. Мелис, чаро омадӣ? Мелис, ором бош, худатро ба даст гир. Поён фаро суҳбат мекунем. Чизе надорем ки суҳбат кунем. Мелис, фаромӯшам кун. Нагуфтӣ ман ҳозир мемирам. Ҳама чизро фаромӯш хоҳам кард. Мелис, тамом. Ба назди Зуҳроят рав. Тамом. Аз ман дур бош. Чаро дар назди ӯ нестӣ? Ӯро бисёр ёд карда будӣ ку, ҳа? Илтимос, Мелис, ягон кори беақлона накун, илтимос. Акнун дар фикри ман задӣ, ҳа? Аз одамоне ки накун, напарто худатро мегӯянд, ту чӣ фарқ дорӣ? Мелис, ман туро дӯст доштам. Ором бош. Ишқ чӣ будааст, дар ту дидам. Дар қалби ман танҳо ту ҳастӣ. Агар дар қалби ту барои ман ҷое набошад, бароям ин зиндагӣ маъное надорад. Беақлӣ накун. Агар маро дӯст дорӣ, маро наҷот медиҳӣ. Агар дӯст надорӣ, раҳоям кун, равам. Шукри Худо садро наҷот дод. Дугонаҷон, инҷо чӣ гап аст? Офарин, устод. Дигар ин хел кор накун, Мелис. Аҳмад, дигар маро танҳо нагузор, илтимос. Тамом. Ана ишқ, ана ҳамин аст. Устод Аҳмад моро фиреб додааст. Духтари ама гуфта духтарро аз они худ кардааст. Ай Субҳон, мебинӣ ки чӣ хел зебо якдигарро ба оғӯш гирифтанд? Бале. Зуҳроҷон, ба худ биё лутфан. Медонед, барои ишқ одамон мемиранд. Чӣ нигоҳ дорӣ? Оҳ, домулозиё, оҳ. Ташаккур. Сардорам, чӣ шуд? Ҷавоби ташхис чист? Калтакелас аз хайр не? Рафта дастгираш кунам? Ба ин бовар намекунам, аммо ташхисҳои Калтакелас ва Аҳмад Шимшек якхела баромаданд. Чӣ хел як баромадааст? Ин чӣ хел мешавад, сардорам? Калтакелас ва Аҳмад Шимшек бародари дукониканд. Ассалому алайкум. Салом, салом бародар. Сози тинҷи Сайҷон. Як ҷон ташаккур. Мо бародар ҳам фита хари мерем. Хоб. Мерем, соф фитҳои қалбакӣ ба мо медиҳанд. Фитҳое ки болааш тоза карда шудааст. Галограммаш. Ҳа, галограммаш тоза карда шудааст, ба мо ҳамонро пешниҳод мекунанд. Бародари азиз, пеш аз оне ки шумо фитахарӣ меравед, ба дукони фитафурӯшӣ даромадед, хоҳиш кунед аз фитафурӯш: бародари азиз, барои ман фитаи аслӣ, яъне ки диски аслиро бидеҳ. Галограмма тоза накарда бошад, бубинед, тафтиш кунед ки нишон медиҳад ё нишон намедиҳад ва инчунин рақами рамзӣ дошта бошад. Агар шумо ҳаминро хоҳиш кунед, талаб кунед, барои шумо дастрас мекунанд. Шумо ҳам тамошо мекунед филмро ва ҳам соҳиби бурд мегардед, бародари азиз. Тӯҳфа мегиред? Бале. Мо низ чандин маротибаҳо шоҳиди он гаштем ки фитафурӯшон фитаҳои аслиро гирифта галограммаҳоро тоза мекунанд, бурдашонро ба худашон мегиранд ва бебурдҳо ва қалбакиро пешкаши тамошобинон мекунанд. Ана ҳамин намуд шуда буд охи барои. Бале. Фитафурӯшони азиз, аз шумо хоҳиш мекунам ки дигар ин хел накунед. Мо чанд маротиба онҳоро огоҳӣ додем. Ҳамин карта мерам, агар якташ ҳамин фитаи тоза кардагӣ ман рабит яку ҳамин кулуч 17 қати гарданша то метум баромада рафтан мегирим. Фаҳмидед? Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, мухлисони филми Ҳидоят. Инак мо гуфта будем ки бозии рамзҳоро пешниҳоди шумо мегардонем. Ин фурсат фаро расидааст. Тамошобинони азиз, чуноне ки дар қисматҳои пештара гуфта будем, мо ҳамаи рақамҳои рамзиро гирифта ба як қутӣ меандозем ва ин корро ҳам низ кардем. Бубинед, дар ин қутӣ мо рамзҳоеро андохтаем ки аз қисми 81 то қисми 84 аст. Суханро дароз намекунем, бозиро оғоз мекунем. Дар аввали бозӣ мо се то дарзмол мегузорем ва аз ин тифлак хоҳиш мекунем ки аз ин қутии мо чанд рақамро берун орад. Чӣ ном дорӣ, додарҷон? Мустафо ҷон, кани марҳамат, биё кани. Якта, офарин ҷони ман, бо яктаи дигар. Хоб, дута, ташаккур. Хоб, сеюмаш. Хуш, саломат бошӣ, додариҷон, саломат бошӣ. Хоб, тамошобинони азиз, рақами рамзии а 5150, б 18503, а 5265 ба рақами фитаи касе мувофиқат кард, соҳиби дарзмол мешавад. Муборак шавад. Инак оғоз мекунем бурди дуюми бозиро. Дар бурди дуюми бозӣ гузошта шудааст ду адад чой ҷӯшонак, яъне ки Тифал. Аз Мустафоҷон хоҳиш мекунам, кани марҳамат, Мустафоҷон, ду рақамро берун ор. Як, хоб, ба инҷо мегузорем. Дуюмаш, дуюмаш, ташаккур. Хоб, дар бурди дуюми бозии мо омадааст, хоб, с 13056 ва с 14074. 13056 ва рақами с 14074 бошад, соҳиби чойҷӯшона гардид, яъне ки Тифал. Муборак шавад. Гармиҳои тобистон хастаам карданд ва ин тобистон низ гарм меояд, яъне ки дар бозии сеюм ду адад шамолдиҳак монда мешавад. Мустафоҷон, хоҳиш мекунам, кани додари азизам, мо як маротиби дигар алдараш мекунем. Марҳамат, Мустафоҷон. Хоб, як рақам биё, биё, ҳеҷ гап надорад. Як рақам, рақами дигарро мехоҳам, биё. Офарин, офарин ба додари азизам Мустафоҷон. Хоб, бубинед, тамошобинони азиз, рақами рамзии а 4941 ва инчунин рақами рамзии а 7129 ба рақами фитаи касе дуруст омад, шумо соҳиби шамолдиҳа гаштед. Муборак шавад. Чунончи мегӯянд, ҷаҳон дида бошу, ҷаҳон хӯрдане, яъне ки дар ин навбат дар бозӣ мемонем моҳвора, ҷаҳонро тамошо мекунед, яъне параболический антенна. Хоҳиш мекунам, яъне Мустафоҷон, якта рақамро берун оред. Э, ташаккур, додариҷонам, ташаккур. Хоб, тамошобинони азиз, дар ин ҷо рақами б 20595 омадааст. Рақами рамзии б 20595 ба рақами фитаи касе дуруст омад, соҳиби моҳвора гашт. Муборак шавад. Акнун дар ин навбати бозӣ ду адад чангира, яъне ки пылесос ро мемонем ва аз Мустафоҷон бозам хоҳиш мекунам. Мустафоҷон, як бори дигар, як бори дигар ҳамаи рақамҳои рамзиро ман алдараш мекунам. Мустафоҷон, марҳамат, як рақамро берун ор. Хоб, як рақамро Мустафоҷон берун овард. Дуюм рақамро биёр. Кадомеашро мегирӣ, гир, фарқ надорад, фарқ надорад. Марҳамат, марҳамат, кани. Хоб, инак рақами рамзии а 5472 ва инчунин рақами рамзии с 13414. Рақами а 5472 ва рақами рамзии с 13414 бурд карданд чангкашак, яъне ки пылесос. Муборак шавад, хонаатон чангро набинад. Телевизори плазмавӣ. Хоҳиш мекунем аз Мустафоҷон, ки тақдири он касе ки телевизори плазмавиро мебарад, Мустафоҷон ҳал мекунад. Марҳамат, Мустафоҷон, кани биё, биё. Марҳамат, Мустафоҷон, марҳамат. Бубинед, б 20819, рақами б 20819 ба рақами фитаи касе дуруст омад, соҳиби телевизори плазмавӣ гаштааст. Муборак бошад. Нафароне ки рақамҳои фитаашон ба рақамҳои кашидаи ин тифлак мувофиқат кард, аввал шуморо муборакбод мегӯям. Баъдан фитаро акси равшан гирифта, ҳам голограмма намудор бошад ва ҳам рақами рамзӣ, ва ба воситаи WhatsApp, ҳатман ба воситаи WhatsApp, Viber не, чунки дар Viber бисёри аксҳо кушода намешаванд, ба рақами 985 055 055 ба мо бифиристед ва мо инро дида мебароем, ҳатман бо шумо дар тамос шуда, тӯҳфаатонро ба шумо мерасонем. Касоне ки рақамҳои фитаашон бурд накард, рӯ афтода нашавед. Дар бозиҳои дигар, иншааллоҳ, боварӣ дорем, ки ба шумо ҳам низ бурд мешавад. Нафароне ки дар ин бозии рамзҳо низ бурд накарданд, хоҳиш мекунем беҳуда ба воситаи WhatsApp ба мо дигар рақамҳоро равон накунед. Агар ки бисёр равон кардед, шуморо ба рӯйхати сиёҳ мемонем, дар бозии ояндаи рамзҳо иштирок карда наметавонем. Ин аз шумо хоҳиш мекунем. Каронфилм барои мухлисони филми Ҳидоят як иқдоми некро пешниҳод мекунад. Акнун шумо метавонед ки бо харидани фитаҳои аслии филми Ҳидоят соҳиби тӯҳфаҳои арзанда гардед. Фитаи аслии филми Ҳидоят аз студияи Каронфилм чунин муқова дорад. Ҳангоме ки фитаи филми Ҳидоятро харидорӣ мекунед, албатта ба рӯяш назар кунед. Дар ин ҷо голограммаи студияи Каронфилм ва рамзи махсус ҷойгир шудааст. Иқдоми неки студияи Каронфилм ана ҳамин аст ки дар голограмма бозиҳои бурднок ҷойгир карда шудааст ва алалхусус дар рамзи махсус. Акнун ман ба шумо нишон медиҳам ки чӣ тавр соҳиби тӯҳфаҳо ва бурдҳои молӣ мегардед. Голограммаро як тангаро гирифта тоза мекунем. Ана ҳамин хел оҳиста оҳиста рақамҳо намоён мешаванд. Дар ин ҷо се рақам ҷойгир шудааст. Агар се рақами якхела барояд, шумо бурд мекунед. Яъне ки агар 3.10 барояд, 10 сомон бурд мекунед. 3.50 барояд, 50 сомон, то 500 сомон аст. 3.500 баромад, 500 сомон бурд мекунед. Ҳангоме ки ман тоза кардам, 2.50 ва 1.5 баромад. Яъне ки ман бурд накардам. Акнун дигарашро тоза мекунам. Фитаи аслӣ мегирем. Хоб, бубинед, дар ин ҷо ҳаст голограмма ва рақам А744. Рақами рамзӣ. Хоб, тоза мекунам. Бубинед, ана сета рақами 100 баромад. Яъне ки ман бурд кардам 100 сомон. Агар се адади 100 баромад ё се адади якхела, тариқи СМС дар телефони мобилии худ рақамчинӣ мекунед. Аввал бурди голограмма рақами 100-ро менависед, баъдан ҳарфу рақами рамзиро. Ва тариқи СМС паёмак ба рақами 985 055 055 равон мекунед. Аз 3 то 50 сомонро мо дар сурати ҳисоби телефонатон мегузаронем. Аз 100 то 500 сомонро пули нақд медиҳем. Мана дар ин ҷо омадааст А744, боз мешавад 755, А701 ё ин ки 2000, фарқ надорад. Боз ин ҷо мешавад, иваз мешавад, Б мешавад, С мешавад. Хулас, филмро ки тамошо кардед, фитаҳоро напартоед. Зеро боз бозии дуюм шуморо интизор аст. Баъди ҳар 2 моҳ бозии бурдноки рамзҳо гузаронида мешавад. Ҳамаи ҳамин рақамҳоро гирифта ба қутии махсус меандозем ва як тифлаки бегуноҳ аз даруни қутӣ якчанд рақамро берун мебарорад. Рақами кашидаи тифл ба рақами фитаи касе мувофиқат кард, он гоҳ соҳиби тӯҳфаҳои арзанда мегардад. Фитаҳои аслӣ ана ҳамин аст. Ғайри инҳо ҳамааш дуздӣ ва қалбакӣ ҳастанд. Аз шумо хоҳиш мекунем ки ҳангоми харидорӣ кардани фитаҳо бисёр бодиққат бошед ки голограммаҳо тоза кардагӣ набошанд. Шумо дар ҳолати харидорӣ дар ҳамон ҷо тафтиши голограмма, рамзи махсус ва диск нишон медиҳад ё намедиҳад бигзаронед.